салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. имрӯз боз дар бораи як нав беморӣ бо шумо суҳбат хоҳем кард. мутахассисон мегӯянд, ки он як нав бемории сироятию аллергиест, ки дар сурати гирифторӣ бофтаҳои пайвасткунанда махсусан системаи дилу рагҳо зиён мебинанд. ин беморӣ ном дорад тарбод ё ба истилоҳ ревматизм. шумо албатта боре шунидаед, ки касе ба ин беморӣ гирифтор шудааст ва ё духтурон барои табобати ин навъи беморӣ чӣ тавсияҳо карданд. ҳамроҳ таваҷҷӯҳ мекунем. тарбод чӣ гуна бемориест? ин суолест, ки ҳар нафаре ба ин мафҳум ношинос ё бори аввал ба хурда таваҷҷӯҳ мекунад. вале оё шаҳрвандон доир ба ин беморӣ маълумот дошта бошанд? ҳадди ақал шояд медонанд, ки ҳангоми гирифторӣ ба ин беморӣ кадом узв ба дард меояд? пурсиши сарироҳии мо. ревматизм амин ки буғумҳои даст по дард мекунанд, амро ревматизм мегӯянд. хай мо доктор нестем, ҳам омӯзгорам. не ки ревматизм бисёртар дар фасли баҳор авҷ мегирад. тирамо баҳор хунукӣ да, дар гармӣ бо авҷ намегирад. аз ҳисоби хунукӣ мешавад, намнокӣ мешавад, баъд буғум касал мешавад, пайдо мешавад. шамолхӯрии зиёд, яъне мисол дар ҳамин даврае ки ҳозир ҳаста, дар фасли тирамо бисёртар одамон ба ин бемориҳо дучор мешаванд ва аз сабабе ки ба худ аҳамият намедиҳанд, ин беморӣ метавонад оҳиста оҳиста ба саломатӣ, яъне ки дар айни пиронсолӣ онҳоро зиёдтар баъд озор медиҳад. Якум бора фаҳмидисам. Ягон маълумот надорам, ман бори аввал мешунавам. ин беморӣ аст, ки ба воситаи микробҳои махсус асан стафилококк як намуди микробе аст, ки боиси ба вуҷуд омадани ҳамин беморӣ мешавад ва бо забони илмӣ ё бо забони тиббӣ ин беморӣ ревматизм ном дорад, тарбод. ва духтурони махсусе ҳастанд, ки тарбодшинос ном доранд ё ин ки ревматолог ва ин беморро табобат мекунанд. лекин агар бемор табобат накунад дар вақти лозима, ин беморӣ метавонад дигар узвҳоро ҳам вай кунад, зарар расонад, осеби худро расонад. аз ҷумла яке аз осебҳои хеле ҷиддӣ ин осеб ба дили бемор мебошад. Болезнь бывает именно у людей старшего поколения. Так как-то неловко сказать, что у стариков, правильно, ревматизм. Но сейчас это встречается у молодежи, когда поднимает тяжелое что-либо. Это связано именно ревматизм с позвоночником. Особенно сейчас осень, холодно, некоторые раздетые приходят, неправильно поднимают груз. Нужно знать, как правильно поднимать груз. И в основном сказывается на позвоночнике. Тарбод ин беморӣ ҳаст, ки дасти буғумро мегазаду дила мелесад, ё баръакс буғумҳоя мелесаду дила мегазад. яъне аввал пайдо мешавад дар бигем акам пайвандҳо, буғумҳои калону буғумҳои маъида эсусу, баъд осо агар пешгирӣ накунем, табобат накунем, нуқсон метиҳад дар дил. баъд дар дил чанд намуди бигем акам беморӣ пайдо мешавад. тарбод ин беморист, ки он бештар ба бофтаҳои пайваста таъсир менамояд. ин бофтаҳои пайваста дар бисёр узвҳои бадани одам ҳастанд. барои мон ин бемории системавӣ мебошад, ки бисёр узвҳоро зиён меорад. лекин дар мадди аввал вай бештар ба дил таъсир меорад. дар зиёда аз 70-80% беморони гирифтори бараҷаи шадиди тарбодӣ, яъне осеби буғумҳо дида мешавад. яъне варамнокии буғумҳо, дард, маҳдудияти ҳаракат аз сабаби дард ва варамнокии буғумҳо. ва барои ҳамин аксарияти беморон ин бемориро бо артрити тарбодмонанд шабоҳат медиҳанд, ки ин тамоман бемории алоҳидаи хос мебошад. яъне бемории артрити тарбодмонанд ин хос бемории буғумҳо яъне мебошад ва табобати бемории артрити тарбодмонанд яъне ба кулли аз ревматизм фарқ дорад.
албатта дар солҳои гуногун пас аз омӯзишу таҳқиқот мутахассисони соҳаи тиб ин ё он бемориро кашф карданд. таърихи кашфи бемории тарбод аз кай шурӯъ шудааст? агар бароятон аҷиб аст, идомаи намоиши моро тамошо кунед. таърихан гӯем ин бемориро аввалин бор олими буё гуфтани ҳаст вай муайян кард ин бемориро. баъд тахминан баъд аз 36 сол духтури рус Сокольский онро новобаста аз буё вай ҳам ин бемориро ҷудо кард. аз соли 1950 сар карда дар иттиҳоди шӯравӣ дар шаҳри Москва махсус пажӯҳишгоҳ кушоданд. оид ба санҷидани ҳамин бемори тарбод ва тарбод монанд. ҳамаи беморие ки дар ҳамин мисол пажӯҳишгоҳе кушоданд вақташ ҳамаш асосан ба забони русӣ институт ревматизм монанд. баъд ревматология шуд. не ки дар ҳудуди ин бемориҳо дигар беморӣ ҳаст ки монанди бемори ревматизм ё ки ба забони модари худам мегӯям агар бемории тарбод монанд. номи ин бемориро инчунин бемории Сокольский буё ҳам меноманд. яъне лекин ҳозир як муддати 30 соли охир аз рӯи терминология ибад шудааст ва инро остра ревматическая лихорадка меноманд. яъне вараҷаи шадиди тарбодӣ ба забони модарӣ. зуҳуроти клиникии тарбод гуногун аст. тарбоди шадид одатан баъд аз ангина, дарди гулӯ инкишоф меёбад. дар натиҷа ҳарорати бадан то 38-39 дараҷа баланд шуда, бемор хастаҳол мегардад ва бисёр арақ мекунад. бандҳои нисбатан калони бадан аз ҷумла зону, пой, оринҷ ва ғайра дард ва варам мекунад. пӯсти рӯи онҳо сурх мешавад. дарди бандҳо дер давом накарда аз як банд ба дигараш мегузарад. ин чанд нишона ё аломатҳои беморианд? тарбод боз чӣ нишона дорад? дар ревматизм ба ғайр аз дарди буғумҳо ва вараи буғумҳо яъне баландшави ҳарорати бадан, яъне напастангӣ, дам кӯтаҳӣ ҳангоми ҳаракат ва яке аз нишонаҳои муҳими ин беморӣ дар бидояти ин беморӣ ин пайдошавии кальсивидни эритема мегӯянд. яъне ҳамон эритемави яъне ҳалқашакл дар яъне рангаш сурх мебошанд, ҳалқашакл дар пӯсти бадан ва инчунин уқда ё ки гироҳҳо дар таги пӯст дар аввал пайдо мешаванд. барои ин чӣ муҳим аст? яъне барои он ки ин ҳамин беморӣ яъне ду давра дорад. яъне давраи аввал ин то нуқсонӣ, яъне то осебёбии худи қабати дохилии дил ва давраи дуюм вақте ки нуқсонҳои дил пайдо мешаванд, яъне осебёбии қабати дохилии дил индакард мебошад. вақте ки нишонаҳои аввалаш ин варамкунии буғумҳо пас аз ангина баъд аз 2 ҳафта тахминан варамкунии буғумҳои калон ба назар мерасад. табаш баланд мешавад, ҳарорати бадан то 39 градус 38 градус баланд мешавад. арақкунӣ ва ҳамаи аломатҳои интоксикатсия дида мешавад, яъне заҳролудшавии организм дида мешавад. дар ин ҳолат тавбат кардан мумкин аст ба маводҳои зидди илтиҳобӣ. онро истифода мебаранд ва гармонҳо ба монанди преднизолон. дар ин ҳолат тавбат кардан мумкин. агар дуруст тавбат кунем ин беморӣ бе ягон осор гузаштанаш мумкин аст. бемори гирифтори тарбод асосан бисёр вақта мо хулоса баровардем ки он шахсони гирифтор мешаванд бисёртар зуком мешаванд ё ки дарди гулум. дар пешвақто бениҳоят бемори дарди гулум асоб бисёртар дар ҷавонон, яъне духтаро, писаро, наврасо то бигем то 30 сола 18 сола асосӣ ба бемори тарбод гирифтор шудан ин дарди гулу. дарди гулӯе ки тавбат намекунанд. барои мо кадом беморие ки мисол таҳти назорат мегирифтем ҳатман месанҷидем дар кадом ҳолат ҳаст ҳам гулуш. ҷое ки бинем агар камбудӣ аз тарафи гулӯ ҳаст ё мо ҳамин хел тавбат мекардем ё ки тавсия медем ки ҷарроҳӣ кунанд. якум аст. дуюмаш зукум кунтамкум.
سومش این مثلا کوربور وابسته که با خونکی با آب خنک یا که بسیار وقت که بگم در اونجای کار میکنن که شماگرسی بسیار است نمناکی بسیار است برف و باران است خنکی از خنکی میگذرد بعد شخصا اساسا این بیماری هم بیماری که بگم که همین گرفتاری از 16 ساله تا 50 ساله اون طرف دیگر بیماری گرفتاری تربیت این گاه می شود دیگر نمی شود. خوب میدونیم که برای تبابت هر نوع بیماری تشخیص درست و دقیق ضرور است. عادتاً در نتیجه سری وقت معالجه نمودن تربت بیمار شفا می‌یابد. طولانی و نهانی بودن ریوماکاردیت باعث نقصان دل می‌گردد. تربت کودکان نسبت به تربت کلانسالان وزن‌تر می‌گذرد. تربت نوع‌های مختلف نیز دارد. بیاید از متخصصان دایر به نوع‌های تربت و تبابت بیماری پرسان شویم. بالانشوی صورتی تقسیم شوی اریتروسیت‌ها یعنی در معیار تا 20 میباشد برای زنها برای مردها تا 15 اگر زیاده از 20 میشد 30 40 50 از این زیاده از این هم شده نشه ممکن بغیر از این مقداری لیکوسیت‌ها حجایرهای سفید خون زیاد میشوند یعنی زیاده از 9000 یعنی تا 10 15 و زیاده از این هم شده نشه ممکن بغیر از این یعنی فاکتورهای همون ریماتیزم میگویم یعنی اینها زیاد میشوند یعنی ریما فاکتور یعنی بغیر از این وقتی که عامل این بیماری استریپتوکوک باشد بر ضد این استریپتوکوک خودی ارگانیسم بر ضد اونها یعنی آنتیتلا یعنی حاصل می نماید یعنی معین نمودن آنتیتلا بر ضد همین استریپتوکوک آنتیتلای خاص پیدا می شوند یعنی اینها هم اثباتی بیماری ریماتیزم یک تربت رو اثبات می نماید. تشخیصش یکمش در نتیجه همین کلینیکش خیلی که من گفتم ورم کنی بوغم ها تب لرزه بعد در اساسی انالیز و تحلیل های لابراتوری در اون ما چی میبینیم یکمش که صورت تقسیم شوی اریتروسیت ها بلند میشوند بعد علامت های که همون اینفکسیه بیتا گیمولیتیچسکی استریپتوکوک گفتم انمونه آثارش میماند یعنی معین میشد آنتی استریپتالیزین های او آنتی استریپتالیزین های اس هم خیلی چیزها هست معین میشد بعد عامل های ریوماتویدی هست که آنها هم در خون معین کرده ممکن است. تبابت بیماری در دوره اول یعنی در دوره تا نقصانی اونقدر دشوار نیست یعنی مهم این تشخیص گذاشتن یعنی از دو طرف از دو جانب وابسته دارد پیش از همه از طرف بیمار یعنی در صورتی که من علامت هایی که در بالا درج گردیده بود یعنی زودتر به دکتری اویلوی یا به دکتری ریوماتولوژ مراجعت نمودن لازم است و از بس که این نشانهای خاصی بیماری برای شدید تربودی همگی مدت یک هفته دو هفته وجود دارن بعد آنها خود به خود به تبابت هم نیست شده نشون ممکن البته از طرف بیمار باید به دکتر تبابتی معلومات داده شود در دوره دوم باشد یعنی بعدی پیدا شوی نقصان‌های دید البته یعنی گذاشتن تشخیص دشوار نیست لیکن تبابت دشوار است یعنی اینجا هم سرخراجات می شود و هم نتیجهش اونقدر دلخواه نیست لیکن وقت‌های اخیر با اصول‌های نوی تبابت برآمده پیدا شدن یعنی اگر تبابت کانسرواتیوی یا اینکه به طوری اگر معالجوی نتیجه دلخواه اگر نشود اگر اون وقت یعنی میتوانیم یعنی با راه جراحی یعنی این از نمود خود نقصان ها و واسطه دارد یعنی کلپن های سونی گذاشته می شود.
кетчуп ё пастаи помидор дар дорухонаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико солҳои 1820-1830 ҳамчун дору барои табобати рехтани мӯй, дарунравӣ, тарбод ва экземаи пойҳо фурӯхта мешуд ва ҳамчун дору дорои патент шудааст. маводи шифобахшии он воқеан барои саломатӣ муфид аст ва миқдори пигменти каротиноиди ликопин дар кетчуп нисбат ба помидори тару тоза зиёдтар аст. дар кишвари мо низ ҳамасола миқдори муайяни гирифторони бемории тарбод ба мушоҳида мерасад. ҳанӯз соли 1968 дар Тоҷикистон маркази ревматологӣ ташкил шуд, ки он ба пешгирии муолиҷа ва тадқиқи илмии тарбод машғул аст. суоли дигари мо ин аст, ки оё иқлим, табиат, макони зист ба гирифтор шудан ба бемории тарбод мусоидат мекунад? Иқлими Тоҷикистон акосчигум бисёр нозук аст. Кадом маъно кард? Ин дар ҳамун мо баъзе брошюрам бировардем. Мисол пагарӯзӣ, ина ман донишҷӯям даст метиҳам, дар вақти лексия мехонам, мегӯям пагарӯзӣ дар иқлими оям мегӯям Тоҷикистон иқлими хуб дорад. Не ки аз нутқи назари бигем илмӣ, не. Мисол пагарӯзӣ баҳор, низорӯзӣ тобистон, бегоҳӣ тирамӯ шав зимистон. Анам одами зод наметавонад ки худашро мутавоит кунад ба шакл. Бар ҳаме ба забони русӣ гӯяга риски континентал нервӣ меган. Ина мо ба ғарз аз ин ҳамун боду ҳавое ки дар Тоҷикистон аст. Мисол тобистонаш бисёр чанг хок. Баҳоригӣ бисёр ҳамун дарахтҳое ки мешинонанд гул мекунанд ва ё як намуди бигем аллерген мешаванд барои гирифтани ҳам бемориҳое ки тарбод монанд. бисёр Тоҷикистон иқлимаш хуб аст, не ки ҳанами ваяш камтар нозукиаш аст. ин ҳар кас фаҳмида наметавонад. худи шахсан бемор фаҳмида наметавонад, умуман шахсан солимам фаҳмида наметавонад. бисёр вақт дар ҷойҳои хунукӣ шуданаш мумкин ки агар бисёр ангина шаванд, бисёртар аз худи системаи иммунии одам вобастагӣ дорад. баъзе одамо ҳаст ки ангина касал мешаванд, ӯ бенуқс гузашта меравад. лекин дар баъзе одамҳо ангина метавонад ҳамон осораш монад, дар организм антителаҳо ҳосил мешаванд, ки бар зидди ҳамон чихеле ки ман гуфтам ҳуҷайраҳои бофтҳои пайванда таъсир карда онро ҳамчун ҳуҷайраҳои дигар гирифта ба онҳо таъсир меонанду дар натиҷа илтиҳоб ба вуҷуд меояд дар ҳар узвҳои инсон. аз ҳайвонот бештар асп, гов, хар, хук ва саг ба касалии тарбод гирифтор мешаванд. ҳангоми тарбод мушаку бандҳо дар нок шуда варам мекунанд ва ҳайвонҳо меланганд. ҳарораташон баланд ва набзу нафаскашиашон тез мешавад. бо мақсади муолиҷа ҳайвонро дар хонаи хушк ва гарм нигоҳ дошта ба мушаку бандҳои иллатноки он марҳамҳои дардкамкунанда мемоланд. акнун дар бораи чораҳои беҳдоштӣ, яъне чӣ бояд кард, ки ба ин беморӣ дучор нашавем? оё чунин имкон ҳаст? пас таваҷҷӯҳ кунем. роҳи пешгирӣ албатта муҳим аст, яъне пеш аз ҳама пешгирии бемориҳои сироятӣ ва бемориҳои илтиҳобҳои шадиди қисми бораи роҳҳои нафас мебошад. яъне умуман ҳамаи бемориҳое ки сабаби барангезадааш стрептокок мебошад, яъне ин якум мебошад. дуюм обу тобу додани бадан ва сеюм, яъне ҳангоме ки вақте ки эпидемия хусусан дар ҳангоми сардии боди ҳаво, вақте ки пандемия мегӯянд, яъне худро муҳофизат доштан аз бемориҳои сироятӣ, яъне истифода бурдани ниқобҳо. ҳаракат кунем ки аз шамолхӯриву айхунухӯриву мисол корҳое ҳастан ки вобаста ба оби хунук. ҳаракат кунем ки гӯем ки ҳамин чӣ ки мекунӣ дасту шуд по вайта ҳамчиёта оби гарм қатӣ кун. як. дуюмеш ки кадом мисол ягон мисол агар диде ки ягон чиз нуқсон пайдо, мисол ягон буғум дард кард, кадомаш набошад, буғуми канонай, майдай, ҳатман
به دکتر تربیت‌شناس مراجعت کردن نکنه. تربیت‌شناس که مراجعت کرد میبیند، تشخیص تعیین میکند، پیشگیری میکند. در همین جوش اوج کسلی جابجا میکند، تماما صحت میشود. راههای پیشگیری این آب و تاب دادن ارگانیسم، پیشگیری بیماری‌های انگینا رو در نظر داشتن ممکن است. لیکن در بعضی حالت‌ها هست که این مایل به همین بیماری از نسل به نسل گذشتنش ممکن است. هست حالت‌های ما می‌دانیم که مادرش کسل بود، فرزندش کسل میشن. این لیکن وای معنی ندارد که البته باید فرزندشان کسل باشد. برای پیشگیری اینها باید آب و تاب کردن ارگانیسم خود را. бинандагони гиромӣ мо имрӯз танҳо маълумоти умумӣ доир ба бемории тарбот ва навъҳои он пешниҳод кардем. дар оянда ният дорем доир ба ҳар нави он дар алоҳидагӣ суҳбат ороем. бо умеди он ки шумо низ пайваста ба саломатии худ аҳамият медиҳед, намоиши имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.